پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. 15 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон кадрҳои барои таъин ба вазифаҳо дар сохторҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ пешниҳодшударо барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саид анварзода раҳмоналӣ саид анвар ва иброҳимзода муҳаббат мирзовалӣ муовинони раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ таъин карда шуданд. аз ҳисоби кадрҳои соҳибтахассусу варзида сардорони воҳидҳои сохтории дастгоҳи марказии кумита ҳамчунин сардорони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва вилоятҳои суғду хатлон таъин карда шуданд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон кадрҳои таъиншударо ба тақвияти омодагии доимии касбӣ барои пешгирӣ аз офатҳои табиию техногенӣ ва бартарафсозии паёмадҳои онҳо, омодасозӣ бо сифати кадрҳо ва ҷузъу томҳои наҷотдиҳӣ, баланд бардоштани тайёрии қисмҳои низомии соҳа, дар ҳолати хуб нигоҳ доштани техникаю таҷҳизоти дахлдор, омӯзиши забонҳои байналмилалию технологияҳои муосир ва ҳамчунин доир ба тарбияи ҳисси масъулиятшиносӣ дар назди ватан ва мардуми кишвар ҳидоят намуданд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи ашти вилояти суғд озод намудани собирӣ мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам собирӣ Раҳим Шокир аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи ашти вилояти суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 15 августи соли 2026 қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 августи соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Исозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Исозода Сулаймон Умар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 августи соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Сайданварзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сайданварзода Раҳмоналӣ Сайданвар муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 августи соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Иброҳимзода Муҳаббат Мирзовалӣ муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
ادامه اخبار. امروز رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در مراسم افتتاح دومین چمپیونات جهان اوید به گشتین ملی گشتینگیری به حیث مهمان فخری اشتراک و سخنرانی نمودند. چمپیونات جهان 15-16 август بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی با اشتراک ورزشگران زیاده از 70 دولت جهان دایر گردیده پهلوانان در 9 وزن 6 وزن بین مردان و 3 وزن بین زنان برای به دست آوردن عنوان قهرمانی رقابت میکنند. همکاران ما شرح بیشتر میدهند. در پایتخت دلارای تاجیکستان شهر دوشنبه دومین چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری قبل از شروع سبقت‌های نهایی روزی اولی مسابقه در قصر تنیس و مجمع ورزش‌های آبی مراسم تنتنوی و با شکوه افتتاح رسمی دومین چمپیونات جهان گشتینگیری برگزار شد. در مراسم افتتاح رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی رهبریت کمیته ملی المپی تاجیکستان، کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، فدراسیون بین المللی گشتینگیری، فدراسیون گشتینگیری تاجیکستان، نمایندگان سازمان‌های بین المللی ورزش و دیگر مهمانان خارجی اشتراک نمودند. محترم رستم امامعلی ضمن سخنرانی ابراز داشتند که اشتراک گسترده ورزشگران کشورهای گوناگون از اعتراف بین المللی پیدا کردن گشتینگیری و توسعه یافتن جغرافیای آن شهادت می‌دهد. امسال تعداد کشورهای اشتراکی چمپیونات به زیاده از 70 رسیده بیش از پیش می‌افزاید. اینچنین از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به یک قطار از مکتب‌های ورزشی جمهوری 25 تتمی و بیش از 3000 یکتک‌های گشتینگیری تقدیم کرده شدند. بعداً پرچم‌های کشورهای اشتراکچی با تنتنه به میدان وارد کرده شدند. همزمان برنامه رنگین فرهنگی و فراغتی که تجسمگر فرهنگ بای و غنی رسم و آیین و هنرهای ملی تاجیکان بود پیشکش حاضرین گردید. سری پهلوانی که گشتین بود در روزی اولی رقابت‌های دومین چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری ورزشگران در 4 وزن هنرنمایی کردند. در وزن‌های تا 65, 71 و 78 کیلوگرم میان مردان و تا 57 کیلوگرم میان بانوان. تاجیکستان را در وزن تا 65 کیلو یاسین باباکالونов، محمد سلیمov و مصطفی عبدالفیض نمایندگی کردند. در وزن تا 71 کیلو باشد محمد عیسی رجبov، عمر شیرov و عبدالله عارف به میدان برآمدند. در وزن تا 78 کیلو محمد شریف نجمیدینov، قایم شکرانov و میرزا جمیل رمضانov. میان بانوان در وزن تا 57 کیلو شایده قلندرova، جانانه نظرova و فاطمه ایسانبایeva شرف تاجیکستان را حمایت کردند. در نتیجه رقابت‌های مرحله مقدماتی بهترین پهلوانان به دور نهایی دومین چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری راه یافتند. در رقابت نهایی وزن تا 65 کیلوگرم پهلوان جوان تاجیک محمد سلیمov با نماینده فدراسیون روسیه سلطان پیلیف خوازمایی کرد. در این روسنجی سخت و سنگین محمد سلیمov با امتیاز بدن بر حریفش پیروز شده عنوان قهرمانی جهان را به دست آورد. سلطان پیلیف صاحب نشان نقره گردید. گلیم خارج کنند و سریزانون نشستین نوبت توجه با خیلی خوشحال است محمد زیرو تلاش زحمت کوشش‌هایش امروز ثمر آوردند و همه این کفکوبی ها یاسین باباکالونov از تاجیکستان و مرام نعمتاللهیف از قزاقستان با نشانهای برنجی سرفراز شدند. مدال‌ها را به غالبان و جایزه‌داران رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و قهرمان بازی‌های تابستانه المپی ریو 2016 دلشاد نظرov تقدیم نمودند. همچنین به محمد سلیمov همچون غالب مسابقه کمربند قهرمانی سپرده شد. در برابر مدال‌ها غالبان و جایزه‌داران با مکافات پولی قدردانی گردیدند. برنده نشان‌های برنجی $5000، صاحب نشان نقره $10,000
ва қаҳрамони мусобиқа $20,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дарёфт карданд. дар вазни то 71 кило финали тоҷикӣ баргузор шуд. ду гӯштингири соҳибноми тоҷик Умар Шеров ва Абдулло Ёриф ба майдони рақобат баромаданд. нерӯсанҷии онҳо ба яке аз вохӯриҳои ҷолибу дидании мусобиқа табдил ёфт, зеро ҳар ду паҳлавон аз ҳунару маҳорати якдигар хуб огоҳ буданд. варзишгарон баробар ҳунарнамоӣ карданд, аммо пас аз он ки Умар Шеров танбеҳ гирифт, Абдулло Ёриф мақоми аввалро соҳиб шуд. Умар Шеров бошад дар зинаи дуюм қарор гирифт. Муҳаммад Исо Раҷабов аз Тоҷикистон ва Суҳроб Рахшон аз Эрон соҳиби ҷойҳои сеюми вазни то 71 кило гардиданд. дар финали вазни то 78 кило Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, яке аз чеҳраҳои муваффақи гӯштини кишвар, бо ҳамтои хеш Ҳоим Шукронов, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ дошт, рақобат кард. Ҳоим Шукронов рақобатро бисёр хуб оғоз кард. ӯ дар сонияҳои аввал пас аз як ҳамлаи бобарор соҳиби имтиёзи бадан шуд. дере нагузашта Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов низ дар як кӯшиши бобарор соҳиби имтиёзи бадан гардид. як дақиқа мондан то анҷоми сабқат варзишгари тоҷик соҳиби ду имтиёзи паҳлӯ гардид ва дар ин сабқат зафар ёфт. бо ҳамин тартиб Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов соҳиби нишони зарин гардид. Ҳоим Шукронов барандаи нишони нуқра шуд. медалҳои биринҷиро Даниэл Зоубко аз Фаронса ва Забиуллоҳ Эҳсонӣ аз Афғонистон моли хеш карданд. Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, паҳлавони номошнои кишвар, соҳиби медали тилло, унвони қаҳрамониро дар дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ба даст овард ва ҳамзамон ҳамин камарбанди қаҳрамонӣ ҳам барои ӯ ҳадия карда мешавад. воқеан арзанда аст. дар вохӯрии ниҳоӣ вазни то 57 кило миёни бонувон Юлия Казарина аз Федератсияи Русия ва намояндаи Олмон дар Дҷа ба майдони рақобат баромаданд. нерӯсанҷии онҳо бештар аз 2 дақиқа идома кард. Юлия Казарина ҳарифашро ба тахтапӯш партофта имтиёзи ҳалол ба даст овард ва қаҳрамони дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ шуд. варзишгари олмонӣ нишони нуқра гирифт. Ҳилола Ортиқова аз Ӯзбекистон ва Хуан Ю аз Чин бо нишонҳои биринҷӣ сарфароз гардиданд. бо ҳамин тартиб дар рӯзи аввали дуюмин чемпионати ҷаҳон паҳлавонони кишвари мо соҳиби 6 медал, 3 тилло, 1 нуқра ва 2 биринҷӣ гардиданд. дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ паҳлавонон дар 5 вазн, 3 вазн миёни мардон ва 2 вазн миёни бонувон ба майдон мебароянд. топ 35 ширкати боэътимоди сол таҳти ҳамин унвон озмуни ҷумҳуриявӣ ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқболи давлати роҳандозӣ гардида буд ҷамъбаст шуд. ҳадафи озмун муайян намудани ширкату корхонаҳои боэътимоди ватанӣ арзёбӣ мешавад. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри Душанбе бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ топ 35 ширкати боэътимоди сол баргузор гардид. озмун бо дастгирии ҳукумати Тоҷикистон ва палатаи савдо ва саноати кишвар бо ҳамшарикони ташкилоти байналмилалии маркази рушди зеҳнӣ баргузор шуд. дар озмун муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода, масъулини вазорату идораҳои дахлдор, роҳбарони ширкату корхонаҳои истеҳсолӣ, банкҳо, ташкилоти қарзӣ, суғуртавӣ ва дигар ташкилоти хизматрасонӣ иштирок намуда, онҳо барои фаъолияти босамар, сифати хизматрасонӣ, масъулияти баланд ва эътимоди шарикӣ қадрдонӣ гардиданд.
мақсад аз баргузории ин чорабинӣ пеш аз ҳама дастгирии бахши хусусии кишвар, мусоидат намудан ба фаъолияти соҳибкории кишвар мебошад. мақсади озмун муайян намудани ширкату корхонаҳои боэътимоди ватанӣ, мусоидат дар рушди бахши хусусӣ, тақвият бахшидани муносибатҳои тиҷоратӣ ва шарикии соҳибкорони ватанӣ, ҷалби сармоягузорон ва шарикони хориҷӣ барои ҳамкорӣ бо соҳибкорони боэътимоди Тоҷикистон, ҳавасманд намудани соҳибкорони ватанӣ барои беҳтар кардани сатҳу сифати маҳсулот ва хизматрасониҳо тавассути рақобати солим, муайян намудани ширкату корхонаҳои муваффақтарину боэътимод ва баланд бардоштани нуфузу эътибори соҳибкорони ватанӣ дар байни доираҳои соҳибкорони кишварҳои хориҷ мебошад. дар фарҷоми чорабинӣ дар фазои тантанавии ғолибони номинатсияҳои муайяншуда бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. бо эҳсоси баланди ифтихори миллӣ сокинони ноҳияи Балҷувон баҳри истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо рӯҳияи баланд машғуланд. чунин иқдомҳо дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдаст бо саҳмгузории сокинону соҳибкорон вусъат меёбанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. эҳсоси баланди ватандӯстӣ, ифтихору ҳуввияти миллӣ ва сарҷамъиву ҳамаромии мардуми Тоҷикистон ба татбиқи ҳадафҳои бузургу созанда заминаи устувор фароҳам сохт. сокинони ноҳияи Балҷувон низ дар раванди бунёдкориҳо саҳми назаррас доранд. дар ин радиф инфрасохтори сатҳи маҳал ба таври бесобиқа рушд намуд. иншооти гуногун таъинот бунёд шуда, шароити беҳтари зиндагӣ барои аҳолӣ муҳайё гардид. роҳсозӣ бошад ба анъанаи нек табдил ёфтааст. ҳоло дар ҳама ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Балҷувон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва саҳмгузории сокинону соҳибкорони ҳиматбаланд ободониву бунёдкориҳо маҷрои нав пайдо карда то рафт суръатафзоӣ дорад. соли равон бо ҳиссагузорӣ ва ҳашари дастҷамъонаи мардум дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳия, деҳаи Некмардон, роҳҳои мошингарди маҳаллӣ ба масофаи наздики 4 километр мунфарш карда шуд. чунин ташаббусро сокинони деҳаи Зарнисор низ идома бахшида, дар асоси нақшаҳои муайян гардида роҳи мошингарди марказии деҳаро то шоҳроҳи асосӣ ки 9 километрро ташкил медиҳад, навсозӣ ва мунфарш менамоянд. то ҳол масофаи 2 километр мунфарш гардида корҳои роҳсозӣ ҷараён дорад. ин навбат дар деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти кӯҳаншаҳри ноҳияи Балҷувон сокинон таҷдиду навсозии роҳҳои мошингарди маҳаллиро шурӯъ намуданд. корҳои роҳсозӣ дар маҳал бо ташкили маросими идона ва баргузории чорабинии маърифатӣ оғоз гардид. дар чорабинӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни суҳбату мулоқот доир ба раванди босуръати бунёдкориҳо, дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва омодагиҳои сатҳи баланд ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ андешаронӣ карданд. ҳамзамон бо пешниҳоди маълумот аз рӯи лоиҳа, иштирокдорон ба раванди корҳои амалии иншооти таҷдидшаванда шинос гардида, баҳри бунёди босифати роҳ дастуру тавсияҳо дода шуд. изҳор доштанд ки тибқи лоиҳа масофаи роҳи таҷдидшаванда 9 километрро ташкил медиҳад. дар ин масир 2 километр роҳи нав бунёд мегардад, ки оянда роҳи маркази деҳа то шоҳроҳ 2 километр наздиктар шуда, шароити боз ҳам беҳтару муносиби зиндагӣ барои сокинон фароҳам мегардад. шукрони истиқлолият имрӯз мардуми ҷамоати деҳоти кӯҳаншаҳри ноҳияи Балҷувон ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми нек пеша карданд. ҳамин роҳи деҳаро аз ноҳия то деҳа сарҷамъона ба ӯҳда гирифтани роҳро месозем. чунин ободкориҳо дар заминаи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни фархундаву муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дар натиҷаи азму иродаи қавии мардуми ватандӯст амалӣ мегардад. аснои чорабинӣ инчунин техникаву механизмҳои соҳавӣ ҷалб гардида муаррифӣ шуда, ба татбиқи нақшаву ҳадафҳои созанда оғоз бахшиданд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Балҷувон, ахбор. дар ноҳияи Дарвоз бо истифода аз имкониятҳои табиии минтақа ва ашёи хуми маҳаллӣ дар баробари дигар корхонаҳои саноатӣ, корхонаи коркарди хуч фаъолият дорад. корхона бо ҷамъоварӣ, коркард ва истеҳсоли маҳсулоти аз хучи кӯҳӣ машғул буда, дар баробари рушди истеҳсолоти ватанӣ барои сокинони маҳаллӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам овардааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. шароити табиии ноҳияи Дарвоз барои рӯидани хучи худрӯи мусоид буда, ин неъмати табиат метавонад ҳамчун ашёи хуми арзишманд дар рушди саноати коркард истифода шавад. бо мақсади истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда ва коркарди ашёи хуми маҳаллӣ дар ноҳия, корхонаи коркарди хуч фаъолият мекунад. дар ин ҷо маҳсулоти ҷамъоваришуда баъди қабули ашёи хум ба марҳилаҳои коркард гузашта, барои омода намудани
маҳсулоти ниҳоӣ истифода мешавад. хусусияти муҳими фаъолияти корхона дар он аст ки ашёи хуми минтақа дар дохили ноҳия коркард шуда ба маҳсулоти омода табдил дода мешавад. ин раванд на танҳо ба рушди истеҳсолот балки ба истифодаи самараноки захираҳои табиии маҳаллӣ мусоидат менамояд. яке аз дастовардҳои муҳими корхона таъсиси ҷойҳои корӣ барои сокинони маҳаллӣ мебошад. айни замон 48 нафар сокинони ноҳия бо ҷойи кори доимӣ таъмин буда фаъолияти онҳо ба пешбурди истеҳсолот ва рушди корхона равона шудааст. корхонаи мо бо номи парки инноватсионӣ санъати технологии ноҳияи Дарвоз аз соли 2020 инҷониб фаъолият мекунад. дар ин корхона мо истеҳсол мекунем хучи ҳамин ноҳияи Дарвоз ки аз халқ харидорӣ мекунем. аз ҳамин хуч нӯшобаи хуч истеҳсол мекунем. чашо барои омодем ки дар ҳамин 5 сол хеле харидораш зиёд шудааст. талабот нисбати ҳамин оби хучи мо ҳозир бисёр хуб аст. таъмини мардум бо ҷойи кори доимӣ барои ноҳияҳои кӯҳистон аҳамияти махсус дорад, зеро рушди корхонаҳои истеҳсолӣ ба сокинон имкон медиҳад ки дар маҳалли зисти худ соҳиби касбу даромади доимӣ бошанд ва дар рушди иқтисоди ноҳия саҳм гузоранд. аз ҷониби дигар фаъолияти корхона ба рушди занҷираи истеҳсолӣ аз ҷамъоварии ашёи хом то коркард ва пешниҳоди маҳсулоти тайёр замина мегузорад. ҳамин гуна корхонаҳо метавонанд барои истифодаи бештари иқтидори табиию истеҳсолии минтақа ва рушди соҳибкории маҳаллӣ мусоидат намояд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи Дарвоз, ахбор. энергетика яке аз соҳаҳои калидии иқтисоди миллӣ дар рушди истеҳсолот, беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва таъмин намудани рушди устувори минтақаҳо нақши муҳим дорад. дар вилояти Хатлон низ давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва татбиқи барномаҳои созанда иқтидори энергетикӣ пайваста тақвият ёфта истодааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. истеҳсоли нерӯи барқ дар вилояти Хатлон таи солҳои соҳибистиқлолӣ тамоюли афзоиш дошта, нишондиҳандаҳои соҳа сол ба сол беҳтар гардиданд. агар соли 2000 дар вилояти Хатлон 12,1 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол шуда бошад, пас ин нишондиҳанда соли 2025 ба 19,7 миллиард киловатт-соат расонида шуд. танҳо дар 7 моҳи соли 2026 ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар вилоят 11,9 миллиард киловатт-соатро ташкил медиҳад. ин нишондиҳандаҳо аз рушди пайвастаи соҳаи энергетика дар вилояти Хатлон дар даврони соҳибистиқлолӣ шаҳодат медиҳанд. афзоиши ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ пеш аз ҳама ба бунёд ва ба истифода додани иқтидорҳои нави энергетикӣ, таҷдиду аз навсозии инфраструктури мавҷуда ва истифодаи самараноки имкониятҳои энергетикии минтақа вобаста мебошад. дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон 5 адад нерӯгоҳи барқии обӣ фаъолияти мунтазам дошта, дар таъмини аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодиёт бо нерӯи барқ ва таҳкими иқтидорҳои энергетикии вилоят саҳми назаррас мегузоранд. имрӯз энергетика яке аз ҳамтои афзалиятноки рушди иқтисодии вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта, ҷиҳати афзоиши иқтидорҳои истеҳсолӣ ва истифодаи васеъи манбаъҳои барқароршавандаи энергия тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. бояд қайд кард ки соҳаи энергетика яке аз соҳаҳои муҳими имрӯзаи ҷомеа ба шумор меравад ва таи солҳои охир дар вилоят соҳаи энергетика бо маротиб рушд ёфта истодааст. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, бо дастгириҳои роҳбари давлат бо боварӣ гуфта метавонем ки қариб ҳамаи гидроагрегатҳои нерӯгоҳҳо таҷдид ва азнавсозӣ карда шудаанд ва ин омил аз он шаҳодат медиҳад ки дар даврони соҳибистиқлолӣ дар соҳаи энергетика як заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. вилояти Хатлон аз минтақаҳои офтобии кишвар дорои имкониятҳои васеъи истифодаи энергияи офтобӣ мебошад. бо истифода аз ин имкониятҳо ва ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои стратегии кишвар дар самти рушди энергетикаи сабз, дар ҳудуди вилоят бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ сохтумони нерӯгоҳҳои офтобӣ ба роҳ монда шудааст. бунёди чунин иншоотҳо на танҳо ба зиёд намудани истеҳсоли нерӯи барқ мусоидат мекунад, балки барои диверсификатсияи манбаъҳои энергетикӣ, истифодаи самараноки захираҳои табиӣ ва таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоии минтақа заминаи мусоид фароҳам меорад. яке аз лоиҳаҳои бузурги соҳа ин ҳам бошад дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон
дар майдони 748 гектар сохтмони нерӯгоҳи барқии офтобӣ бо иқтидори 250 мегаватт сохтмонаш бо маром идома дорад ва дар дигар шаҳру ноҳияҳо ба лоиҳагирии чунин нерӯгоҳҳо корҳо рафта истодааст. бо идомаи корҳои созандагию бунёдкорӣ ва ҷалби сармоя ба соҳаи энергетика, вилояти Хатлон дар роҳи афзоиши иқтидорҳои истеҳсолии нерӯи барқ ва истифодаи имкониятҳои мавҷуда қадамҳои устувор гузошта саҳми худро дар рушди энергетикаи кишвар бештар менамояд. маҳмараҷаб Абдуллозода, Зуҳуриддин Маҳмудзода, вилояти Хатлон, Ахбор. нашаҷалобон боздошт ва маводи нашъовар мусодира карда шуд. хизмати содиқонаи ҳомиёни ватан ба таъмини суботу оромӣ ва ҳимояи хатти марзи давлатӣ заминагузорӣ мекунад. ин навбат низ аз ҷониби фарзандони шуҷои меҳан фаъолияти гурӯҳи нашъаҷалоб ошкор шуда нақшаи ғаразноки онҳо пешгирӣ карда шуд. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъ аст. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ошкору пешгирӣ намудани қочоқи маводи мухаддир ва силоҳу муҳимоти ҷангӣ муқоимати беамонро ба роҳ мондааст ва сарҳади давлатиро ки яке аз рукунҳои асосӣ ва калидии давлатдории миллӣ ба ҳисоб меравад чун гавҳараки чашм ҳимоя менамоянд. ин дар ҳолест ки гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори фаромиллӣ бо истифода аз марзи тӯлонӣ бо Афғонистон ба қочоқи маводи мухаддир даст зада бо ин амалҳои ҷиноятияшон садҳо нафару гирифтори бемории нашамандӣ мегардонанд, наздикону пайвандонашонро бо бадбахтию хонавайронӣ рӯбарӯ месозанд. зимни чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти Хатлон дар ҳудуди деҳаи Хирманҷои ҷамоати деҳоти Нуриддин Маҳмудови ноҳияи Шамсиддин Шоҳин убури ғайриқонунии сарҳад аз тарафи гурӯҳи чорнафараи қочоқбари мусаллаҳи афғон бо роҳбарии Оғомад Валади Қурбонмад соли таваллудаш 1984 аъзоёни гурӯҳ Назарулло Валади Холбой, Бозмаҳмад Валади Азизмаҳмад ва Иззатулло Валади Маҷид сокинони вулусволии хоҳони вилояти Бадахшони Афғонистон ошкор ва пешгирӣ гардид. ҳангоми кӯшиши боздошти аъзоёни гурӯҳи нашаҷалоб онҳо ба амри кормандони амният ва сарҳадбонон ҷиҳати таслим шудан итоат накарда аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ дар ихтиёрашон дошта тирк шуданд. дар ҷавоб аз тарафи кормандони амният ва сарҳадбонон бо такя ба маҳорати касбӣ ва омодагии баланди ҳарби ҷангӣ муқобилияти мусаллаҳона нишон дода шуд. қочоқбарони афғон ба ин муқоимат тоб наоварда бо истифода аз торикии шаб ба самти Афғонистон фирор намуданд. дар натиҷаи аз назаргузаронии ҷои ҳодиса дар масофаи зиёда аз 500 метр дуртар аз соҳили дарёи Панҷ як адад автомати Калашников бо 2 тирдон, 55 дона тирҳои қутрашон 762 мм, як адад қайиқи резинӣ ва 4 адад борхалтаи рангашон кабуд бо миқдори махсусан калон воситаи нашадор дар ҳаҷми 60 баста афён ва 40 баста ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. инчунин дар рафти идомаи чорабинии мазкур бо гумони даст доштан дар қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир 2 нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон шарикони ҷиноятии қочоқбарони афғон Бойматов Азамҷон Абдураҳмонович соли таваллудаш 1998 сокини маҳаллаи хати роҳи шаҳри Кӯлов ва Дониёров Насимҷон Сафаралиевич соли таваллудаш 1996 сокини маҳаллаи Борбади шаҳри Кӯлов боздошт карда шуданд. аз рӯи нишондоди боздоштшудагон муайян гардид ки тибқи маслиҳати пешакии онҳо мақсад доштанд ки ин миқдори махсусан калони воситаи нашаддорро аз қочоқбарони афғон дастрас ва баъдан онро ба хориҷи кишвар интиқол диҳанд. бо шаҳрвандони ҷумҳурии Афғонистон Маҳмуд ва Назар маслиҳат пешакӣ кардем воситаи нашадор калони нашадор дастрас мекунем дар миқдори 60 кило афён ва 40 кило ҳашиш. бо рафиқам Дониёров Насим маслиҳат кардем ба роҳ баромадем ба ҷои муайяншуда ҳозир шудем ва гуфтем воситаи нашадорро дастрас мекунем. дар он ҷо кумитаи давлатии амнияти миллӣ моро дастгир карданд. ҳамроҳи Бойматов Азамҷон бо маслиҳат пешакӣ аз шаҳрванди Афғонистон аз шаҳри Хоҳон бо номи Назар маводи мухаддирро гирифтанӣ будем. дар мавзеъи Хирманҷо ҳангоми маводи мухаддирҳоро гирифтан аз тарафи мақомотҳои қудратӣ дастгир шудем.
طبق خلاصه شعبه اکسپرتیز سودی مواد دریافت شده 60 کیلوگرم واسطه نشادور نوع افیون و 40 کیلوگرم نوع حشیش میباشد که وزن عمومیش 100 کیلوگرم را تشکیل میدهد. وابسته به حالت مذکور از جانب ریاست تفتیشات کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان با دسترسی مده‌های 200 قسم 4 بند د 289 قسم 3 335 قسم 2 و 195 قسم 2 بند ب کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. ثابت گردیده است که 1 گرم مواد مخدر میتواند به سلامتی 10 نفر ضرر جدی رساند. پس اگر مقدار 100 کیلوگرم مواد نشاور از گروه نشاجالاب مصادره نمیشد آن میتوانست زیاده از 1 میلیون نفر ساکن را مبتلای نشامندی گردانیده آنها را به بدبختی یکم رنگ دچار نماید. از این رو هر یک ساکن جامعه را ضرور است که در راه پیشگیری جنایتکاری و حفظ مرز و بوم کشور سهم گذار باشند، زیرا حفظ وطن وظیفه مقدس هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان میباشد. سرحد دولتی جمهوری تاجیکستان همچون سپری با اعتماد منطقه و جهان با مهارت بلند کسبی مرزبانان شبانه روزی محافظت کرده می شود و هر قانون شکنی که آن را رخنه کرده نمی شوند حتما به سزای اعمالش خواهد رسید. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашоаварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 6 ҳолати вобаста ба ташкили фасодхона ва машғул шудани баъзе аз шаҳрвандон ба нашъамандӣ ошкор карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши зоиршо тағои муродзода. агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи пурзур намудани мубориза бо муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, таъмини амният ва аз ин хатар эмин нигоҳ доштани ҷомеаи ҷаҳонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда тадбирҳои заруриро дар ин самт тақвият мебахшад. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии ин ниҳод як ҳолати ташкили фасодхона дар манзили истиқоматии шаҳрванд Мирзоев Акбар Азизович санаи таваллудаш 24 майи соли 1986 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ошкор гардид. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматӣ дар суроғаи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе 5 нафар Назаров Ҳоҷимурод Алишерович, Ғаффоров Алишер Саторович, Мирзоев Аслам Азизович, Саторов Шоҳрух Олимҷонович ва Ҷумаева Оимби Холиқовна истифодабарандагони маводи нашъадор дар ҳолати мадҳушӣ дастгир карда шуда, инчунин як миқдор маводи монанд ба шишапора дарёфт гардид ки тибқи хулосаи шуъбаи экспертизаи судии агентӣ маводи дарёфт гардида воситаи нашъадори навъи метамфетамин ё худ кристалл мебошад. зимни тафтишоти пешакӣ муайян гардид ки Мирзоев Акбар Азизович дар манзили истиқоматии худ фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор ва моддаҳои психотропӣ ташкил намуда мизоҷони худро бо маводҳои нашъовари метамфетамин ва дигар амалу ниятҳои нопок таъмин менамудааст. муайян гардид ки воситаҳои нашъадор ва моддаҳои психотропиро ба онҳо соҳибхона Мирзоев Акбар бар ивази маблағи муайян дар манзили истиқоматиаш мунтазам таъмин мекардааст. аз ҷониби раёсати тафтишоти агентӣ нисбат ба Мирзоев Акбар Азизович бо моддаи 205 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон як гурӯҳ шаҳрвандоне дастгир шуданд ки ба хариду фурӯши чаканаи воситаҳои нашъадор тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ бидуни аз даст ба даст додан яъне закладка машғул буданд. ҳамзамон дар ҳудуди шаҳри Ваҳдат аз шаҳрванд Меликшозода Ҷамолиддини Баҳодур санаи таваллудаш 18 июли соли 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат ҷамоати деҳоти Баҳор як миқдор воситаи нашъадор ки аз ҳаммаслаки ҷиноятиаш шаҳрванд Тағоимуродзода Низомуддин Шараф санаи таваллудаш 11 августи 1984 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат ҷамоати деҳоти Баҳор ки дар хариду фурӯши воситаҳои нашъадор фаъолона иштирок ва кӯмак мерасонид дарёфту мусодира карда шуд. мувофиқи маълумотномаи экспертизаи судӣ маводҳои аз шаҳрвандон Тағоимуродзода Низомуддин ва Ҷамолиддини Меликшозода дарёфт гардида ба воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш мансуб мебошад. дар рафти санҷиш муайян гардид ки воситаи нашъадори навъи ҳашиш бо кӯмак ва миёнаравии рафиқаш Толибов Мавлон Сафаралиевич ба фурӯш бароварда мешудааст. шаҳрвандон Ҷамолиддини Меликшозода Тағоимуродзода
тағоимуродзода, Низомиддин ва Толибов Мавлон миқдори воситаи нашъадори навъи ҳашишро дар асоси маслиҳати пешакӣ аз Шаҳрванд, Камолзода Фаррух, Насрулло бо мақсади бо соҳибияти каси дигар додан ғайриқонунӣ харидорӣ намуданд. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии Шаҳрванд Камолзода Фаррух як миқдор маводи нашъаовари бӯйи махсус дошта дарёфт гардид ки тибқи хулосаи экспертизаи судӣ маводи дарёфт гардида ба воситаи нашъадори навъи ҳашиш мансуб мебошад. нисбат ба Баҳодур Ҷамолиддини Меликшозода, Тағоимуродзода Низомиддин Шараф ва Толибов Мавлон Сафаралиевич бо моддаи 200 қисми 3 банди В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нисбат ба Камолзода Фаррух Насрулло бо моддаи 200 қисми 3 банди В ва Г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон, Шаҳрвандон Муродов Муҳаммадҷон Сафарбекович, санаи таваллудаш 10 июни 2000, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Бохтар, пеш бо моддаи 141 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст ва Бухориев Абубакр Файзуллоевич, санаи таваллудаш 12 декабри 1998, истиқоматкунандаи ноҳияи Кушониён бо гумони даст доштан дар хариду фурӯши воситаҳои нашъадор дастгир шуданд. зимни аз назаргузаронии махфигоҳҳои махсусе ки бо мақсади амалӣ намудани ғаразҳои нопокашон омода карда буданд, як миқдор маводи дорои бӯйи махсус дошта дарёфт гардид ки тибқи хулосаи лабораторияи экспертизаи судии раёсати агентӣ дар вилояти Хатлон маводи дарёфт гардида ба моддаи психотропии навъи метамфетамин мансуб мебошад. маълум гардид ки номбурдагон моддаи психотропии навъи метамфетаминро бо маслиҳати пешакӣ аз Раҳмиддин ном шахс бо тахаллуси Рамик тавассути мессенҷери WhatsApp аз махфигоҳ дар ҳудуди шаҳри Бохтар ба даст овардааст. нисбат ба Муродов Муҳаммадҷон ва Бухориев Абубакр бо моддаи 201 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. ҳамчунин дар ҳудуди ҳамин вилоят Шаҳрванд Сафаров Некрӯз Ҳакимович, санаи таваллудаш 31 июли 2002 бо гумони даст доштан дар муомилоту истеъмоли воситаҳои нашъадор дастгир карда шуд. ҳаммаслакони ӯ Рабиев Ҳоҷимурод Муллоҷонович, санаи таваллудаш 23 декабри 2005 ва Маҳмадёров Меҳроб Асомиддинович, санаи таваллудаш 3 майи 2005 сокинони шаҳри Бохтар дастгир карда шуд ки ҳангоми кофтукови шахсӣ аз Рабиев Ҳоҷимурод Муллоҷонович як миқдор маводи нашъаовар дарёфт гардид. тибқи хулосаи экспертизаи судӣ маводи дарёфт гардида ба воситаи нашъадори навъи ҳашиш мансуб мебошад. зимни пурсиш муайян карда шуд ки Маҳмадёров Меҳроб аз кирдорҳои ҷинояткоронаи Рабиев Ҳоҷимурод Муллоҷонович пурра бохабар буда ҳангоми харидорӣ намудан ва гирифтани воситаи нашъадор бо мақсади савдои он миёни ҷавонон ширкат доштааст. аммо оид ба ҷинояти содир намудаи онҳо ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар надодааст. Рабиев Ҳоҷимурод Муллоҷонович маводи нашъаоварро тавассути мессенҷери WhatsApp аз махфигоҳи ҳудуди шаҳри Бохтар бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додан ғайриқонунӣ соҳиб шудааст. нисбат ба Рабиев Ҳоҷимурод ва Сафаров Некрӯз бо моддаи 200 қисми 3 банди В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нисбат ба Маҳмадёров Меҳроб бо моддаи 347 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. аз ҷониби кормандони раёсати агентӣ дар вилояти Хатлон ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри Ваҳдат, Шаҳрванд Дӯстов Бахтиёр Маҳмад Раҷабович, санаи таваллудаш 5 январи 1995, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, деҳаи Гулистон дастгир карда шуд. ҳангоми кофтукови шахсӣ аз ӯ як миқдор маводи нашъаовари бӯйи махсус дошта дарёфт гардид ки ном бурда мехост барои истеъмоли худ ва дар оянда ба соҳибияти каси дигар додан аз Муҳаммад ном шахс ғайриқонунӣ ба даст овардааст. нисбат ба Дӯстов Бахтиёр ва Муҳаммад ном шахси ба тафтишот номаълум бо моддаи 200 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ҷайҳун бо корҳои ободонию созандагӣ ва иқдомҳои ватандӯстонаи сокинон тавъам аст.
در این روند صاحبکاران ساکنان محلی و ساختارهای دولتی در آبادی محل و رشد اینفراستراکتور ناحیه سهم مناسب می‌گذارند. گزارش در این خصوص. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه جیهون کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارد. با مقصد وسعت بخشیدن این روند با تشبث پروکراتورای ناحیه جیهون در همکاری با دیگر ساختارهای ناحیوی و با اشتراک فعالانه ساکنان و صاحبکاران در مرکز ناحیه شهرک دوستی همایش برگزار گردید. تاکید شد که کارهای سازندگی در ناحیه تنها به آبادانی سیمای محل محدود نشده، با فراهم آوردن شرایط مساعد برای زندگی شایسته مردم، رشد اینفراساختار اجتماعی، بهتر نمودن شرایط تحصیل و خدمترسانی‌های طبی، استراحت و فراغت و فعالیت ساکنان روانه شدند. در سالهای اخیر با دستگیری سیاست سازنده و دوربینانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهرک و دهات ناحیه جیهون کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه گرفته است. در محلها انشاءات اجتماعی بنیاد گردیده، راه و کوچه‌ها آباد و اینفراساختار ضروری تدریجاً بهتر می شود. همزمان تاکید گردید که هدف اساسی چنین چاره‌بینی‌ها بلند برداشتن معرفت حقوقی اهالی و تحکیم همکاری ساکنان با ساختارهای قدرتی می باشد. مسئولین ساختارهای قدرتی در این روند بر رعایت قانون‌های عمل کننده، تربیت درست فرزندان در روحیه وطن‌دوستی و خودآگاهی توجه مخصوص ظاهر نموده، از پیشگیری خرافات و بیگانه پرستی و عامل‌های جنایتکاری مبادله افکار نمودند. ساکنان ناحیه جیهون با درک مسئولیت شهروندی و حس بلند وطن‌دوستی در این روند سهم خود را گذاشته تلاش دارند که جشن 35 سالگی استقلال دولتی را با دستاوردهای ارزنده مهنتی، استحصالی و آبادانی استقبال نمایند. در دانشکده آموزگاری تاجیکستان در ناحیه رشت همایش منطقوی در موضوع تحکیم حفظ سری دولتی و حفظ تکنیکی اطلاعات در فعالیت مقامات دولتی و تشکیلات‌های منطقه رشت برگزار گردید. گزارش در این خصوص. در کار کنفرانس راهبریت سراداره حفظ سری دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، رئیسان ناحیه‌های رشت، لغش، تاجیک‌آباد، نورآباد، سنگوار و دیگر مقامات‌ها وابسته به سری دولتی اشتراک و مهمترین مسئله‌ها را وابسته به حفظ سری دولتی مورد بررسی قرار دادند. ضمن سخنرانی‌ها تاکید کرده شد که محض توسط سیاست خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان زمینه‌های حقوقی، تشکیل اینفراساختاری و تکنیکی ساحه حفظ سری دولتی تحکیم و بهره پیشبرد فعالیت شرایط‌های سازگار فراهم آورده شد. مقصد برگزاری کنفرانس مذکور این بلند برداشتن سویه کسبی دانش‌های مسئولان مقام نظام مخفیت این چنین کارمندان دارای رخصت به سری دولتی منطقه میباشد. در ادامه کنفرانس تجربه ملی و بین المللی حفظ تکنیکی اطلاعات مورد محاکمه قرار گرفته، بهره رشد و تکمیل آن پیشنهادهای سودمند ارائه گردیدند. یادآور می‌شوند که عین زمان در کشور برنامه دولتی تحکیم حفظ سری دولتی و حفظ تکنیکی اطلاعات در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2022-2026 عملی گردیده شده است. در اساس ماده 30 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان نامگوی معلوماتی را که سری دولتی دارند قانون معین می‌کند. ذکر گردید که کارها در سمت سری دولتی در برخی از ساختار و مقامات دولتی بهبودی را طلب می‌نماید و مسئولان در این سمت باید به آموزش فرا گرفته شوند. زیرا در شرایط دیگرگون مناسبت‌های اقتصادی و اجتماعی، رشد تکنیک و تکنولوژی و وضع جهانی معاصر، رعایت حتمی معیار طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره سری دولتی خیلی ضرور است. تاکید شد که حفظ تکنیکی اطلاعات نه تنها وظیفه متخصصان ساحه تکنولوژی‌های اطلاعاتی نبوده، بلکه مسئولیت هر یک کارمند میباشد، زیرا یک مناسبت به احتیاطانه میتواند به امنیت اطلاعاتی تاثیر جدی رساند. در ادامه کنفرانس اشتراکچیان اید به تجربه عملی حفظ اطلاعات، مشکلات موجوده و راه‌های برطرف نمودن آنها اندیشه‌رانی نمودند. المپیادای بین المللی تین ایگل از 2 تا 9 آگوست در شهر لندن شاهیگری بریتانیا کبیر برگزار شد. در این سبقت ذهنی خوانندگان تاجیک اشتراک نموده با دستاوردهای ارزنده به وطن برگشتند. گزارش همکارانمان ادامه بخش همین موضوع است.
абуалӣ қосимзода аз ҷумлаи хонандагони соҳиб истеъдоди тоҷик аст ки дар олимпиадаи байналмилалии тин игл аз фанни забони англисӣ бо маҳорату дониши баланд иштирок карда тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намуд ва ҷоизаи асосии ин тадбир яъне шоҳ-ҷоизаи олимпиадаро ба даст овард. дастоварди абуалӣ ягона медал нест ки намояндагони тоҷик аз ин олимпиада ба даст оварданд. дар баробари ин хонандаи соҳиб истеъдод ҳамчунин ҷумҳурии моро беш аз 15 хонанда дар ин сабқати зеҳнӣ муаррифӣ намуданд. натиҷа ҳамин шуд ки хонандагони тоҷик бо дастовардҳои назаррас ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе ҷоизадоронро пайвандону наздикон ва омӯзгорон самимӣ истиқбол гирифтанд. дар он ҷо мо рақобат бар давлатҳои дигар кардему сазовори ҷойҳо шудем. ман дар байни 61 давлат ҷои якумро гирифта хеле хурсанд ҳастам ки ба мо ин имконият дода мешавад. бояд гуфт ки олимпиада аз 2 то 9 август дар шаҳри лондони шоҳигарии британияи кабир баргузор гардида дар ин сабқати зеҳнӣ хонандагон аз 61 кишварҳои ҷаҳон дар 3 гурӯҳи синусолӣ барои нишон додани дониш, малака ва сатҳи баланди забондонии худ рақобат карданд. муваффақияти абуалӣ қосимзода ва ҳамсолонаш бори дигар нишон медиҳад ки хонандагони тоҷик бо дониш, истеъдод ва заҳмати пайваста метавонанд дар сатҳи байналмилалӣ рақобат намуда парчами тоҷикистонро баланд бардоранд. дар шаҳри душанбе бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иштироки коршиносон ва шоирону адибони дӯстдоштаи кӯдакону наврасон муаррифии 49 номгӯи адабиётҳои тозанашр баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар муассисаи давлатии китобхонаи бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иштироки коршиносон ва шоирону адибон муаррифии 49 номгӯи адабиётҳои тозанашр баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони вазорати фарҳанг, иттифоқи нависандагони тоҷикистон ва муассисаҳои нашриявии адиб иштирок намуданд. нахуст иштирокчиён аз намоиши китобҳои тозанашр дидан намуданд. сипас атрофи аҳамият ва ҷойгоҳи китоб, таҳия ва нашри адабиётҳои нави кӯдакона, нақши озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар баланд бардоштани маънавиёти хонандагон, ҷалби адибони бачагона дар таҳияи мавзӯъҳои муосири кӯдакона ибрози назар карда шуд. иброз гардид ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи рушди адабиёти кӯдак барои солҳои 2027-2031 барои 5 сол қабул гардид ки далели ғамхории ҳукумати кишварро нисбат ба созандагони фардои давлату миллати тоҷик арзёбӣ мегардад. дар 6 моҳи соли ҷорӣ 49 номгӯи китоб бо дарбаргирии талаботи хонандаи наврас дар умум бо теъдоди 50 000 нусха ба таб расиданд ки ин қадами ҷиддӣ дар рушду тақвияти адабиёти бачагона ба ҳисоб меравад. ба таъкиди масъулин то анҷоми соли 2026 шумораи номгӯи чопи китобҳо ба 80 расонида мешавад. бо шарофати 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи муассисаи давлатӣ китобхонаи давлатӣ бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар рӯнамоии китобҳои тозанашри нашриёти адабиёти кӯдакона баргузор гарда истодааст. аз тарафи ҳам китобхона ва ҳам нашриёти адабиёти бачагона ба хонандагони фаъоли китобхона китобҳои тозанашр тақдим карда шуд. зимнан аз ҷониби хонандагони фаъоли китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар ки аксарияти онҳоро ғолибон ва иштирокчиёни озмунҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ташкил медоданд, дар васфи модар ватан, забони модарӣ, васфи зебои диёр шеърҳо қироат гардид. иброз гардид ки дар муассиса чунин ҳамоишҳо бо ҷалби васеи адибону шоирон ва хонандагони насли наврас роҳандозӣ мегардад. ба муносибати рӯзи табибон ва таъсиси ҷоизаи ба номи Абуалӣ ибни Сино дар муассисаи давлатии Маркази миллии тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон шифобахш чорабинии маърифатӣ баргузор шуд. гузориш дар ин хусус. дар муассисаи давлатии Маркази миллии тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон шифобахш ба муносибати рӯзи табибон ва таъсиси ҷоизаи ба номи Абуалӣ ибни Сино чорабинии маърифатӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқадорони соҳаи тандурустӣ, табибону кормандони муассисаҳои тиббӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки касби табибӣ аз ҷумлаи касбҳои пурмасъулияту пуршараф буда
аз намояндагони он дониши баланди касбӣ, масъулиятшиносӣ, садоқат ба касб ва муносибати самимӣ ба беморонро талаб менамояд. дар идомаи чорабинӣ аз фаъолияти шоистаи табибону кормандони соҳаи тандурустӣ ёдовар шуда, саҳми собиқадорони соҳа дар ташаккули мактаби тиббии кишвар ва тарбияи ҷавонони мутахассисони махсус қайд карда шуд. иштирокдорон инчунин аҳамияти таъсиси ҷоизаи ба номи алломаи бузурги тоҷик, тибби ҳозиқ ва олими маъруфи ҷаҳонӣ Абу Али ибни Синоро ҳамчун нишонаи эҳтиром ба хизматҳои арзандаи аҳли тиб ва дастгирии иқтидорҳои касбӣ таъкид намуданд. дар фарҷоми чорабинӣ ба табибон ва кормандони соҳа барои фаъолияти пурсамар, заҳмати содиқона ва саҳми арзандаашон дар ҳифзи саломатии аҳолӣ сипосномаҳо тақдим карда шуд. баргузории рӯзҳои фарҳанг ва ташкилу роҳандозии намоиши маҳсулоту дастранҷи сокинони шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар дар ҳамбастагӣ ва муаррифии дастовардҳои меҳнатӣ мусоидат менамояд. имрӯз низ бо дарки баланди масъулиятшиносӣ дар боғҳои фарҳангии фароғатии кишвар аз ҷониби шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ тадбирҳои бошукӯҳ роҳандозӣ гардид. шарҳи ҳамкоронамон аз ҷараёни ин гуна чорабиниҳо. мусаввараҳои табиати афсункор, расмҳои боғҳои мевадиҳанда, кӯҳсорон, таомҳои миллӣ, нон ва маҳсулоти нонӣ, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва либосҳои миллии ноҳияи Ванҷ имрӯз дар боғи фарҳангию фароғатии Кӯли ҷавонон пешкаши сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе гардонида шуд. ҳадафи асосии ин ташаббус танҳо баргузории чорабиниҳои идона набуда, балки таҳкими фазои ягонаи фарҳанги мамлакат мебошад. барои сокинони пойтахт ин имконияти мусоид аст, то бо фарҳангу суннатҳои минтақаҳои гуногуни кишвар аз наздик шинос шаванд. халқи Душанбе ҳама инҷа омадан тамошо кардан, ай ҳамаи чизои мо лаззат буранд, хирсандӣ тамошо карестан, чизе ки амин маҳсулотҳо мехоҳанд мегиранд, хирсанд халқ ҳамаш инҷа омад тамошо карестан, чизора диаст ҳамаи чиза маъқул кардан. ман мегӯем хуш омаде, ай маҳсулотҳои мо чизе боша, ай ҷои мо бо маҳсулотиш дигар, ай ҳамаи туташ, зардолиш, мевагиш фарқ дора ҳамаи чизаш. президенти ҷумҳурии мо ҷаноби олӣ пешвои миллат мора ба ҳамаи чизи дунё мора бирасонд, ба ҳамаи чиз ки мо агар бовар кун мо рамонам ҳалол наби, ки мо рамна наздик кард, мо дӯстимна хуб кард, рафту омадмуна хуб кард. ноҳияи Ванҷ пешта мо қариби 28 соат 24 соат меумем. ҳозир мо ана ҳозир хестем ба ямин рад дар 5 соат омаем. баъд мо хирсан нестем. ай ҷаноби олӣ доим сарбаланд боша, мо доим дуогӯи ҷаноби олӣ ҳастем ки моро ҳамаи чизмона муҳайё кард. дар гӯшаҳои алоҳидаи боғ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дастранҷи ҳунармандон, маҳсули коргоҳҳои истеҳсолӣ ва намунаҳои беҳтарини ҳунарҳои миллӣ аз қабили табақтарошӣ ва чӯбкорӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. дар чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва сокинону меҳмонони пойтахт иштирок намуда бо дастовардҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳанги ноҳияи Ванҷ ки дар он намунаҳои чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, кандакорӣ ва дигар ҳунарҳои анъанавии мардумӣ густурда шуда буд, аз наздик шинос шуда ба маҳорати ҳунармандон ва услуби хоси намоиши маҳсулот баҳои арзанда доданд. мо вақте ки муҳтарам ҷаноби олӣ ҳунарҳои мардумиро зинда кард, мо ай гуфтаҳои ҷаноби олӣ илҳом гирифтем, баъд ба кори ҳамин чӯбкорӣ сар кардем. сар карда аз табақтарошӣ, манам мизу курсӣ, катҳо ва бисёр чизоро тайёр мекунем. ҳамин чизи чӯбӣ бисёр чизоро тайёр мекунем. ба сокинони шаҳри Душанбе пешкаш кардем. таъкид гардид ки баргузории рӯзҳои фарҳангии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ барои ҳифз ва тарғиби арзишҳои миллӣ, эҳёи анъанаҳои мардумӣ ва муаррифии имкониятҳои фарҳангиву иқтисодии минтақаҳои кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. ин гуна чорабиниҳо ҳамзамон ба таҳкими ваҳдати миллӣ, густариши робитаҳои фарҳангӣ ва муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ мусоидат менамояд. дар анҷоми чорабинӣ ҳунармандони ноҳияи Ванҷ барномаи фарҳангӣ ва саҳнаҳои ҷолиби театрӣ пешниҳоди иштирокчиён намуданд. дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон
дар боғи ирами шаҳри душанбе рӯзҳои фарҳангии ноҳияи шуғнун баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шуғнун, аҳли фарҳанг, ҳунармандон, сокинони пойтахт ва меҳмонон иштирок намуданд. намоишгоҳи дастовардҳо аз аввалин бахшҳои чорабинӣ буд. меҳмонон ба маҳсулоти кишоварзӣ, маҳсули истеҳсолоти маҳаллӣ, намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, либосҳои миллӣ, маҳсулоти дастӣ ва дигар дастовардҳои сокинони ноҳия аз наздик шинос шуданд. ҳар як гӯшаи намоишгоҳ баёнгари як паҳлӯи зиндагии мардуми ноҳияи шуғнун буд. расо 35 сол мешавад ки мардуми шарафманди ҷумҳурии тоҷикистон зери сулҳу субот, ваҳдату ягонагӣ зиндагии осоиштаро ба сар мебаранд ва ин сулҳу оромӣ бо ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки барои халқи тоҷик соҳиби истиқлолиро овард то имрӯз яъне пойдор аст. ин чорабиниҳо имконият медиҳанд ки ҳар як манотиқи ҷумҳурӣ фарҳанг, ҳунар ва дастовардҳои хешро ба намоиш гузоранд ва муаррифӣ намоянд. шуғнун бо табиати нотакрор ва имкониятҳои кишоварзии худ барои истеҳсоли маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза низ имкониятҳои муносиб дорад. яке аз намунаҳои ин иқтидор рушди асалпарварӣ мебошад. ҳоло дар ҳудуди ноҳия беш аз 720 оилаи занбори асал парвариш карда мешавад. дар баробари дастовардҳои иқтисодӣ, ҳунарҳои мардумӣ низ дар маркази таваҷҷӯҳи меҳмонон қарор гирифтанд. ҳунармандони ноҳия намунаҳои тоқидӯзӣ, гулдӯзӣ, бофандагӣ ва дигар навъҳои ҳунарҳои суннатиро муаррифӣ намуданд. ҳар як нақшу нигор ва тарҳи либосҳои миллӣ аз таъриху фарҳанг ва завқи ҳунарҳои мардумӣ дарак медиҳад. зикр гардид ки баргузории чунин рӯзҳои фарҳангӣ имконияти хубест барои муаррифии дастовардҳои минтақаҳо, ҳифзу эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва таҳкими робитаҳои фарҳангӣ миёни шаҳру ноҳияҳои кишвар мебошад. либосҳои рангоранги миллӣ, садои мусиқӣ ва рақсу суруд фазои боғи ирамро ба саҳнаи бузурги фарҳанги шуғнун табдил дод. дар идома барои сатҳи баланд доир намудани рӯзҳои фарҳангии ноҳияи шуғнун ва саҳми арзанда гузоштан дар рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар, фаъолони ноҳия бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардид. шукӯҳи истиқлол муаррифии дастовардҳо бо ташкили барномаҳои бошукӯҳи фарҳангӣ аз ҷумлаи чорабиниҳоест ки ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳафтаи як маротиба дар шаҳру ноҳияҳои кишвар баргузор карда мешавад. аз раванди баргузории ҳамин гуна чорабинӣ ҳамкорони мо аз шаҳру ноҳияҳои кишвар гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ намоед. баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни муқаддаси миллӣ 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Овон силсилаи чорабиниҳои фарҳангиву маърифатӣ таҳти унвонҳои шукӯҳи истиқлол, ҷилои истиқлол, шоми истиқлол ва дигар иқдомҳои созандаву ватандӯстона баргузор гашта истоданд. дар идомаи ин ташаббусҳои шоиста бо ибтикори соҳаи тандурустии ноҳия ва иштироки фаъоли намояндагони дигар бахшу сохторҳо раҳпаймоии идона баргузор гардид. ин раҳпаймоӣ танҳо як тадбири ҷашнӣ набуда, балки ифодаи рӯшани эҳсоси баланди ватандӯстӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои истиқлолият ва сипосгузорӣ аз фазои сулҳу суботи пойдори кишвар маҳсуб меёбад. зеро истиқлолият барои ҳар як шаҳрванди кишвар на танҳо дастоварди таърихӣ, балки мактаби худшиносӣ, эҳсоси масъулияти шаҳрвандӣ ва заминаи устувории рушди давлату ҷомеа мебошад. ҳузури намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа дар чунин чорабиниҳо аз он шаҳодат медиҳанд ки истиқлолият барои мардуми Тоҷикистон арзиши воло ва муқаддас буда, ҳифзу таҳкими он масъулияти умумӣ миллӣ мебошад. зеро ватан танҳо як сарзамин нест. ватан таърих, забон, фарҳанг, хотираи миллӣ ва ормонҳои наслҳои гузаштаву имрӯза аст. дар чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Овон иштирок намуда, чунин чорабиниҳои фарҳангиву маърифатиро дар таҳкими ҳисси худшиносиву ватандӯстии ҷомеа ба хусус миёни ҷавонон муҳим арзёбӣ намуданд. гуфта шуд ки ин гуна ташаббусҳо имкон фароҳам меоваранд то арзишҳои муқаддаси истиқлолият, ваҳдати миллӣ ва сулҳу осоиштагӣ аз насл ба насл интиқол ёфта, эҳсоси ифтихор аз давлату миллат боз ҳам қавитар гардад. барномаҳои фарҳангӣ бо суруду таронаҳои ватандӯстона ки ба васфи истиқлоли давлатӣ, ватан, ваҳдати миллӣ, сулҳу субот ва ҳамбастагии мардуми Тоҷикистон бахшида шуда буданд, ба чорабинӣ шукӯҳи дигар зам намуд.
با افتخار 35 سالگرد جشن فرخنده استقلال دولتی در دهه کانگورت ناحیه تیمورملک چورابینی متانتان خوش و خاطرمند برگزار گردید. با این مناسبت ساکنان وطن دوست به هم آمده با احساس بلند ماهیت خویشتن‌شناسی و خودآگاهی ملی راهپیمایی ایدانه تشکیل کردند. مکان برگزاری جشن را نمایش هنرهای ملی مردمی از جمله چکن، سوزانی دوزی، گلدوزی، بافندگی و دیگر نمونه هنرهای ملی که طی سالهای صاحب استقلالی احیا و حفظ شدند زیبا و نظربا نمود. ضمن بازدید از هنر دستی چیره‌دستان دهه کانگور نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و دیگر اشتراکداران اظهار قناعتمندی نموده تاکید داشتند که زنان و بانوان همچون نیروی سازنده جامعه در تحکیم پایه‌های دولتداری، رشد عائله، تربیت فرزندان صاحب معرفت و حفظ ارزش‌های ملی نقشی موثر دارند. اینچنین زنان و هنرمند برای باز هم احیا و رشد هنرهای مردمی، سهمگذاری در کارهای آبادانی و سازندگی، رعایت قانونگذاری، بلند برداشتن معرفت حقوقی و تحکیم ثبات جامعه دعوت کرده شدند. اثنای راهاندازی جمع‌آمد تنتنوی برآمدکنندگان ابراز داشتند که استقلال دولتی برای هر یک کشور به خصوص ملت سربلند تاجیک پدیده مقدس، والاترین و پرارزشترین دستاورد دولت و ملت به شمار می‌رود. علاوه کرده شد که محض راهبری خردمندانه دولت سازی و دولت محوری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بود که تاجیکستان در مدت 35 سال صاحب استقلالی به دستاوردهای بی‌نظیر و تطبیق هدفهای استراتژیکی نائل گردید. ناحیه تیمورملک به خصوص دهه‌های دوردست آن نیز از توجه و اقدام و تشبس‌های سازنده دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان بهره‌ور بوده تامین رشد ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات، تحکیم اینفراستراکتور شهرک و دهات و بهتر گردیدن سطح نیکوحوالی ساکنان از دستاوردهای روزافزون دوران صاحب استقلالی ارزیابی گردید. پیشنهاد سرود و ترانه‌های دلنشین از جانب هنرمندان بخش فرهنگ ناحیه و رقص و خرسندی به پایان ساکنان از لحظه‌های جالب چورابینی محسوب می‌یافت که به چورابینی شکوه استقلال تراوت تازه بخشید. در ناحیه ورزو با فعالان و ساکنان چورابینی معرفتی برگزار گردید. هدف اساسی همایش بلند برداشتن سطح آگاهی شهروندان از دستاوردهای دوران صاحب استقلالی، تقویت حسی وطندوستی و خودشناسی ملی و همزمان آماده نمودن مهاجران مهنتی برای فعالیت قانونی و با ثمر در خارج کشور ارزیابی گردید. گزارش در این خصوص. در جماعت دهات زیده ناحیه ورزو با اشتراک نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه، اگنتی مهنت و شغل اهالی، مسئولین خدمات مهاجرت وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، فعالان جماعت و ساکنان محلی چورابینی اطلاعاتی و معرفتی برگزار شد. هدف اساسی همایش بلند برداشتن سطح آگاهی شهروندان از دستاوردهای دوران صاحب استقلالی، تقویت حسی وطندوستی و خودشناسی ملی و آماده نمودن مهاجران مهنتی برای فعالیت قانونی و با ثمر در خارج کشور ارزیابی گردید. استقلالیت یکی از مهمترین دستاوردهای هر یک دولت و ملت به حساب می رود. حکومت جمهوری تاجیکستان در برابر رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی مسئله‌های مهاجرت مهنتی را یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک و با اعتماد سیاست اجتماعی دولت و حکومت سابیده و حل مشکلات آن پیوسته توجه ظاهر می‌گردد. تاکید شد که جمهوری تاجیکستان در دوام 35 سال صاحب استقلالی به دستاوردهای نظررس در ساحه‌های اقتصادیات، اجتماعیات، معارف، تندرستی و دیگر موفقیت‌های بزرگ نائل گردید و برای بهتر شدن سطح و صفت زندگی مردم زمینه استوار گذاشته شد. در ادامه چورابینی مسئله‌های مربوط به مهاجرت مهنتی مورد بررسی قرار گرفتند. نمایندگان بخش خدمات مهاجرت با اشتراکداران وابسته به طلبات بازار مهنت خارجی، ترتیب سفر، رعایت قانونگذاری دولت‌های قبول کننده و حفظ حقوق و منفعت‌های شهروندان معلومات مفصل پیشنهاد نمودند. تاکید گردید که یکی از عامل‌های مهم رقابت‌پذیری شهروندان در بازار بین‌المللی مهنت دانستن زبان‌های خارجی میباشد. ذکر کردند که داشتن حجت‌های تصدیق کننده کسب و هنر امکانات‌های شهروندان را برای دریافت جای کار مناسب و درآمد بهتر بیشتر می‌گرداند. در فرجام چورابینی یک قطار کارمندان کسب و کار گوناگون ناحیه ورزوب بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی با افتخارنامه و سپاسنامه‌های خدمات مهاجرت وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان قدردانی شدند. در همین جا برنامه اخبار به انجام می‌رسد. خیر، سلامت باشید.
KFC таровати навро пешкаш мекунад. Бо лаззати юнонӣ шинос шавед. навгони қарсасти бо бодиринги сероб ва сабзаводи тару тоза. маззаи фаромӯшнашаванда танҳо дар KFC. аз камхунӣ азият мекашад.